Ассалому алейкум бародаро, як боригар аз шаҳри Санкт-Петербург. Ман дар ҳар як видео мегӯям бародаро, ман аз шаҳри Санкт-Петербург гап мезанам. Бисёри бародаро хаёл карданд ки ман шаҳри Екатеринбург гап мезанам. Ба ҳамин хотир бародаро, ҳозир мо қарор дорем дар шаҳри Санкт-Петербург ва дар ҳамҷа зиндагӣ кардастем ва фаъолият кардастем. Ва бисёри бародаро бараму анкета савол доданд ки мисол анкетаро пур кардастиан. Мисол пешах одамо вақте ки мақсад мегузаштанд, онлайн собеседование мегузаштанд, баъд очни собеседование файродшон мекарданд. ҳозир ҳамин чиз очни собеседование шумо бародаро намерен. ба ҷои ҳамин очни собеседование Екатеринбург рафтан, шумо просто 60 фунт стерлинге ки дар ҳамон ҷо вақте ки размишения дороитон мекунед, ки вақте ки шумо баъди онлайн гузаштен, чӣ хеле бародаро ки пеш вақт гузаштагӣ буден, дар он ҷо сообщение меомад ки шумо мепроводем очни собеседование в Екатеринбург, лекин ҳозир дани время ихе намешавад. Мисол 60 фунт стерлинг шумо мегузаронед, баъдаи ҳамун мақсад шумо як бора размишениятон меяд, баъд ай размишения омадан костномеротон меяд. баъд ай костномер омадан уже дальше бохатон бародаро мефаҳмед, мисол барои виза подават кардан уҷа мисол полиход данитона пур мекунед. Ва бисёри бародаро мара савол доданд ки мо чӣ хел пур кунем, ё ки мақсад ҳамун пула ба кадом картае ки дар шаҳри Россия, мисол дар шаҳрҳои Россия, мисол ба кадом карта бигзаронем. Бародарҷоно, уҷа просто 60 фунт стерлинга шумо ба хотире месупоред ба як гуфтае ки шумо пули страховкатона месупорем. Вақте ки мисол рафтен Англия, дар ҳамон Англия мисол вақте шумо картаро ки қабул карден, дар ҳамон картотон абрада 60 фунт стерлинг абрада шумо да мақсад мегзаронанд метан. Ва бародарое ки айни ҳоло президентсе ки кадом карта қати бигзаронем, кадом мақсад ҳамон банкое ки мисол гузаронда мешавад ҳамон пули мақсад 60 фунт стерлингара, бародаро шумо хубтар ва беҳтараш ба картаҳои ай беруни Россия бигзаронем. Бисёри бародаро ҳастанд, мисол гузарондан ай Дубай гузарондагиянд, баъзеҳошон ба пули тенге ай Қазоқистон гузарондагиянд, ё баъзеҳошон ай дохили Тоҷикистон. Чунки бисёри бародаро Тоҷикистон рафтаистанд, мисол айни ҳол гуфтаистанд ки шумо бояд визаотон получат карден ай Тоҷикистон, Узбекистон, Қазоқистон ё ки Турсия. Ба ҳамин хотир шумо агар ки гузаронданӣ бошад, лучше ба картаҳои Тоҷикистон бигзаронед. Бисёри бародаро гуфтаистанд ки ба картаҳои Амонатбон ё ки Спитаминбанк мешавад. Шумо пеш ай ҳамун пула гузарондан, хоб пули мисол чӣ мегӯянд визавои центртона супоридан бошад, ё ки 60 фунт стерлинга ки барои страховкатон месупоред, лучше шумо аввал пурсен ҳамун банкое ки мисол ба ҳамун картое ки мегузаронед, лучше аввал шумо пурсен ки оё ба ҳамун картое ки мисол шумо мегузаронед пули виза ё ки ҳамун 60 фунт стерлинге шумо мегузаронед гузаронда мешавад ё ки не, баъдан метавонем бигзаронем. Чунки баъзе вақт бародаро ёрдам мекунем, барои ман имена ман ёрдам намекунам, ба хотире ки ман ҳамун данира метавонам дига бародаро пур мекунам. Мисол дар Хитоянд ё ки дар дига ҷоан ҳамун пур мекунанд, мақсад визавошона чизошона ҳамон мисол чандин боро мепурсем ки бародаро картаи Спитаминбанк ки виза дора ё ки чӣ хеле ҳаста баром виза супоридан, ҳамонро бигирен. Баъзеҳо мисол пула Тоҷикистонда мепартоянд, айсу ба ӯ карта намешавад. Ба ҳамин хотир пеш аз шумо пурсидан аввал картатона нишон диҳед дар ҳамон одамои бародаро ки имена дар ҳамон сфераи банки Спитаминбанк ё ки Амонатбонк кор мекунанд. Лучше аввал ҳамонро пурсен ки ба ҳамон картаи шумо супорида мешавад ё ин ки не. Бисёри бародаро ба хотире ки сӯхтанд, айҷа пули рубли русиро мекунанд, ай Тоҷикистон мақсад ба ӯ карта ва доллар када мегирад. Ба ҳар ҳоле ки мисол ҳозир доллар арзон шудагай, шумо насӯзен, ба хотире ки мисол пули зиёдтӣ расход накунед, пеш ай пула гузарондан пурсен. Ва бисёри бародаро мепурсанд ки биё брат вақтам бигир, ё ки бародаро ҳастанд ки вақт бигиранд. ҳозир шумо да бародаро вақтам бигиранд, агар битантон по-любому ва ё шумо да занг намезананд ё ки ҳамун собеседованиятон атмена мекунанд, ба хотире ки вақти шумо харидагин ё ки мисол вақти ягон кас гирифтагин. Ба ҳамин хотир шумо сабр мекунед, пур мекунед, сабр мекунед. Иншолло шумо да вақте баъд ҳамун мақсад очиратон омадан, вақтон омадан, шумо да занг мезананд. Ва бародароро бисёрш мехаранд ё ки бисёрш да меояд атмена кардагиянд. Мисол 2 рӯз мондан ё 4 рӯз мондан ба онлайн собеседование бояд бигзаранд, лекин уже меояд ки собеседование атмено мегӯяд. Уро бародарҷоно ман намедонам, ба хотире ки ман дар ӯ мақсад фирма кор намекунам ва ягон шиноси ман кор намекунад ки мисол ман аю совет пурсам, шумо да ҷавоб битам. Ҳар коре ки мешавад, ҳар чизе ки мешавад, бародаро пеш ай кардан мақсад хушу фикр кунед. Иншолло бо як видеои дига мекунам барои бародаро ки визаошона гирифтагиянд ва имена мисол расходи зиёдтӣ накунанд, чизое ки зиёдтӣ нагиранд, мисол формое ки мисол кори бошад ё ки мақсад ҳам каструлое ки бояд термикс бошад, ку мақсад авқота гарм нигоҳ дошта беста, ё ки суткое ки мисол намехеланд. Иншолло як подробна як бо мефаҳмонам имена кадом дороо дар корай, кадом мазо дар корай, ё ки кадом либосоро гирифтан хубтар беҳтар барои шумо. Худованд ҳаматона нигаҳбон. Як бори дигар моҳи шарифи Рамазон ба ҳар яки шумо муборак шавад. Иншолло кӯшиш мекунам ки саволое ки дар комментарӣ додаистед ҳамонро мисол як общий ҷамъ карда як видеояке майда карда шумо да фаҳмонам.